шӯъбаи таваллудхонаи шаҳри Исфара дорои 60 кат буда ба занони ноҳия хизматрасонӣ ба модару кӯдак расонида мешавад. То ин вақт ягон маротиба таъмири куллӣ гузаронда нашудагӣ буд. соли 2022 вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии ташкилоти ЮНИСЕФ ва маблағгузории Иттиҳоди Аврупоӣ аз таъмири куллӣ бароварда шуд. шӯъба бо таҷҳизотҳои замонавӣ бо оби гарму хунук таъмин карда шуд. дар шӯъбаи таваллудхона 3190 кӯдак таваллуд шуд. хизматрасонӣ то таъмир барои табибон душвориҳои зиёд мекашидем мо. баъди таъмир бошад ҳамаи таҷҳизотҳо зери даст, ёрирасонӣ, хизматрасонӣ ҷудоям осон шуд ба мо.